дӯстони азиз, онҳое ки то ба охир рисодан бигзор ҳамеша сеҳатманд бошанд ва дар хонаашон ҳамеша хурсандӣ тӯй ва бошад ки ҳамеша шумо хурсанд бошед. ва дар охир мехостам суханҳои миннатдории худро расонида бошам ба сарпарастони маросими ҷоизасупории салом, ба ширкати молочная радост, ба ширкати ташкилоти амнотии қарзии хурди Арванд, ба ширкати Ленинг, ба ширкати телевизорҳои ватании Анко, ба ширкати мағозаи мардонаи Ризвон, ба ширкати Оҳангарон ва инчунин ба ҳамкоронамон ташкилоти Ҳилоли Аҳмари Тоҷикистон дар вилояти Суғд, ба мағозаи Милана Мебел, ба ширкати таксии 24 ва инчунин ширкати ташкилоти ҷамъияти Дунёи Меҳр, инчунин он нафароне ки ба мо дастгирӣ карда истодан, ва студияи муҳаббат роҳбари он Акмалхоҷа Розиқов, ва инчунин ба ХТЖ Рустамҷон Оҷибоев, РТЖ Ҷурабой Шавкатович, Ди-Филм Диловарҷон Сафаров, FM Pro инҷо Фаррухҷон Мансуров, Акс Продакшн Соҳибҷон Баротов ва бояд гуфт ки Шоира Люкс низ саҳми худро гузошт барои баргузории ин маросим ва ба Шоира Люкс сипосгузории оидагиро баён мекунем. Ва инчунин ба солонаи Дудл ТЖ ва ба акои Мақсудҷон, он нафароне ки равшандиҳанда ҳастанд, ташаккур ба ин гуна зебогиҳо барои акои Мақсудҷон ва бардороне ки аз Конибодон омаданд, ба акои Соҳробҷон барои гузоштани суруд, ба ҳамаи наворбардорон ки имрӯз моро ба навор гирифта истоданд сипосгузорем, ба маъмурияти Кӯхи Рӯдакӣ, ба ҳамаи онҳое ки ҳозир ба хотирам намода истодааст ва инчунин ба як Умедҷону Парвинахоне қарсак занед имрӯз ровӣ кардан. Умедҷон Парвинахон, вы здесь? Не видно вас. Хуб, ба ҳар яки шумо сипосгузорам, онҳое ки дар то ба охир истодед, ва суханҳои сипосгузорӣ албатта бояд баён бикунам ба оне ки сабабгири асосии моне ки имрӯз дастгирӣ кардан, бо дастгирии мақомоти албатта иҷроияи ҳукумияти давлатӣ, шаҳри Хуҷанд, мақомоти давлатӣ, вилояти Суғд ва инчунин яке аз сабабгорини асосие ки бештар моро дастгир мекунанд ба кумитаи иҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд бо роҳбарии Сарфароз Фатҳозода ва он нафаре ки ба он бештар кӯмак мерасонанд, Набиҷон Халилзода, ба онҳо сипосгузорӣ мегӯям. Бошад ки акои Набиҷон, барои акои Набиҷон қарсак бизанед, баландтар агар имконият бошад. Ба акои Набиҷон, ба акои Ҷаборзода Парвиз, ташаккур бародарони азиз барои мо дастгирӣ кардан, ва ба ҳамаи он нафароне ки имрӯз омаданд мо сипосгузорем. Бошад ки Худованд ба ҳар яки шумо, ба ҳар як фарзандони шумо, ба ҳар як оилаи шумо хушбахтиро, хурсандиро офараду ҳар як лаҳзаи зиндагии шумо ба хуршӣ бигзарад. Ва инчунин ман бояд бигӯям он нафаре ки ин корро ташкил кард, Фаррух Ёрматов, инҷо албатта дар пушти саҳна ҳастанд, хоксорӣ карда истоданд, лекин идея ҳама ин баргузории ин албатта бо идеяи Фаррух Ёрматов. Ба ҳамаи нафароне ки хизмат карданд, ба ҳамаи нафароне ки дастгирӣ карданд сипосгузорам. Зинда бошед!